дар шаҳри Норак ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 31-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Норак барои сокинону меҳмонони шаҳр барномаи бошукӯҳ ва рангини ҳунарӣ иборат аз суруду мусиқӣ, рақсу бозӣ баргузор гардид. дар намоиши мазкур шумораи зиёди сокинони шаҳр, роҳбарият ва намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. Мавриди зикр аст ки имсол мардуми шарафманд ва тамаддунсози тоҷик 31-солагии истиқлолияти давлатиро бо дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ таҷлил намуданд. зимни баргузории чорабинии мазкур дастовардҳои хоҷагии халқи шаҳри Норак ба маърази тамошо гузошта шуда буд. Агар як тарафи саҳнаи баргузории чорабинии мазкурро дастоварди ҳунармандони чирадаст ва дигар соҳаҳо оро медод, тарафи дигар дастовардҳои кишоварзони шаҳр боз ҳам ҷолибтар менамуд. зимни баромад ва табрики худ роҳбарияти шаҳр таъкид дошт ки дар тӯли 31 соли истиқлолияти давлатӣ сокинони мамлакат аз ҷумла мардуми шаҳри Норак ба дастовардҳои куллӣ муваффақ гардиданд ва шаҳр симою тарҳи тоза ба худ гирифт. дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар шаҳр корхонаҳои нави саноатӣ, роҳ, иншооти гуногуни иҷтимоӣ бунёд шуда сатҳи зиндагии мардум ба маротиб беҳтар гардид. ҳамзамон гуфта шуд ки бунёдкориҳо минбаъд низ идома ёфта мардум зери роҳбарии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои шукуфоии Тоҷикистони соҳибистиқлол талош меварзанд. намояндаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, иштирокчиёни чорабинӣ ва дар симои онҳо тамоми сокинони шаҳри Норакро табрик гуфта, дастовардҳоеро ки сокинони кишвар бо роҳбарии пешвои миллат дар муддати кӯтоҳи таърихӣ ба даст оварданд, беназир хонд. ҳамчунин аз рисолати таърихии иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ ки имсол халқи тоҷик 30-солагии онро таҷлил менамояд, ёдовар шуда нақши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар эъмор ва ташаккули сохти давлатдории навини тоҷикон, ҳалли мубрамтарин масъалаҳои глобалии сайёра, ҳифзу густариши арзишҳои миллӣ ва таъмини рушди босуботи ҷомеа махсус таъкид карда, истиқлолияти давлатии миллати моро рӯйдоди бузурги таърихӣ дар ҷодаи амалӣ гардидани ормонҳои беш аз 1000-соламон номид. сипас дар фазои тантанавӣ як зумра фаъолони ҷомеа ки дар тарғибу таҳкими ғояҳои соҳибистиқлолӣ саҳми муносиб гузоштанд, бо мукофотҳои давлатӣ ва ифтихорномаҳо сарфароз гардиданд. барномаи ҷолиби консертӣ бо иштироки ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳр ва чорабинии идона шаҳомати хоса бахшид. маврид ба зикр аст ки истиқлолият рамзи олии ватандорӣ, бузургтарин неъмати давлатсозию давлатдории мустақил ва кору пайкорҳои созандагӣ ба хотири таъмини бахту саодати воқеӣ мебошад. маҳз бо шарофати истиқлолият шароит фароҳам гардид ки Тоҷикистон ва халқи он дар зарфи 31 соли давлатдории навин дар тамоми соҳаҳо бахусус дар самти мустаҳкам намудани рукнҳои давлатдорӣ, қабули рамзҳои давлатӣ, таъсиси артиши миллии боэътимод, ташаккули низоми ҳуқуқии миллӣ, таъмину ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, рушди соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангӣ, саноату энергетика, роҳу нақлиёт, кишоварзӣ ва бахшҳои дигар ба дастоварду муваффақияти назаррас ноил гардиданд. бояд гуфт ки истиқлолияти давлатӣ арзишмандтарин дастоварди халқ ва давлати Тоҷикистон дар ҳазорсолаи охир маҳсуб шуда, ҳамчун муқаддасоти ғояи бебаҳои миллии давлатӣ нақши калидӣ касб намуд. дастовардҳои давлати мо таҳти роҳбарии пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар 31 соли соҳибистиқлолии кишвар дар тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ба таври возеҳу равшан эҳсос мешавад ки аз ҷумлаи онҳо ин барқарор намудани сулҳу суботи комил, ваҳдати миллӣ, таъмини рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, таҳкими худшиносиву худогоҳӣ ва болоравии ҳисси ватандӯстиву ватандорӣ фарогирандаи дигар ҷанбаҳои ҳаёти инсонӣ мебошад.